сохтам бо қалам, мардумонро ёд кардам бо алам. Моғиён ҳам мардуми машҳур дошт, одамони бо хирад пурнур дошт. Ғезани поён бобоёр дошт, ғезани боло Ҷалилов ном гузошт. Хурмиро неъмат чароғу нур буд, торро Аҳсан сутуни зур буд. Пули гирдоб сар ба сар гулзор буд, дар замони сарвари ҷаббор буд. Шамъи Қурғон мулло хушвақт буд, шаш писар дошт, одами некбахт буд. Фониро олим мулло Ҳодӣ буд, дар дили мардум суруру шодӣ буд. Оби борик дошт муслиму тарам, рӯҳи Шайх Ҳаҷҷоҷ доим дар барам. Норкули ҳамроҳ буду устод Сироҷ, Моғиён ҳам дошт бо худ тахту тоҷ. Кони илм буд тақсири қории ҷаҳон, моҳтоб буд розиқаш дар он замон. Ҳоҷи Мӯсо одами бо маърифат, орифиро карда доим ӯ сифат. Устувор буданд ҳама бар кори дин, то вуҷуд дошт остони Муҳиддин. Бар мусофир соз карда нону чой, ҳазр мекарданд доим бурсибой. Ҳоҷи Кӯчумбой рӯҳатон шод бод, сар фарзанди шумо бо мисраёд.